умед доштен ки ҳамин хел маблағ бурд мекунен ё ки тасаввур ҳам доштен дар ҳамин маврид? ҳамин роша ки бигӯм ягон тасаввурам надоштам, умедам надоштам. худованд дод давоки худованд дод. аввал шукри аллоҳро мекунам, баъд шукронаи мамлакати тинҷ мекунам. мамлакат тинҷ, амонӣ, сулҳу суҳбот, истиқлолият ки ҳамаи мамлакати мо тинҷ ки намешид, одамо ба ин дараҷаву ба ин мақому ба ин болоравӣ намерасиданд. писарои шумо аз Русия маблағ роӣ мекарданд? чанд нафар писартон дар Русия ҳастанд? чандсуми равон карда буданд ҳамин писарои шумо ки ҳамин маблаға шумо бурд кардем? як писари ман дар ҳамун Русия роҳбари як корхона як фирмара роҳбар шуд. ҳамун ҳар вақте ки мо дастум дар кор мешид равон мекард ба маблағи 50,000, 70,000, 100,000, 20,000, 5,000 ҳар хел равон мекард. локин ҳамин пула ман мегуфтам ки ба номи дода равон кун ки мегӯянд ки чӣ дора приз дора. ман гуфтам ки 1 километраш хона надора, призбозӣ мекунад охи километр. ҳамин байнда ҳамин ном ҳамин пул чанд қадари ба номи мо омадагӣ буд. ман қадамо гирифтам. хеле ҷогам кам лоҳаз будам, бемор будам да. бемор будам. аз ноҳия занг заданд ки бобо як пули равонкардагӣ якташ имзод нодуруста ҳамура мехоҳам ки биёи ҳамира имзо кунӣ, айвоси мара гардон банки ай банки бесхата да бесхата. ман гуфтам ки ман беморам, омада наметавонам. гуфт ки хайр набоша, гуфт худам бегаӣ меом, саҳар меом. баъд бегаӣ омад қадиями компютерм шидаги будем. гуфт ки ман агар мегуфтам ки ҳамин хел гапаем, мумкин ки ҳаяҷон шумо бобо ягон чиз мешидед, ҳаяҷони пур. ман гуфтам бача ман ин хеле пулҳоро пур дидагим. локин хай гуфт на, гуфтам хеле ман бача ёшам ки бошам фикр кардам, нагуфтам. ин ҳамин хел бозӣ дар хуҷанг даштагиаю ҳамин бозии шумода ғалтида финал да биромадӣ ки якум ҷора гирифти 100,000 сум бозӣ кард. баъд рӯзи ҷумъа буд. баъд омадам мара гирифта рафтанд, худи восе рафтем, айвоси пула гирифтем. ё ба навор гирифтанд, камера карданд. аммо 100,000 сомониро шумо нақда дар дастон гирифтен ё ки дар банк бо ҳамин хел монденаш? чӣ хел кардем? пула нақда дар дастмон гирифтем, хайҷа боз налог мегиранд. чӣ қадар налог гирифтанд? 13% налог гирифт. аз ин 100,000 сомонӣ чанд сумаш гаст? яъне 87,400 сум ба дасти мо доданд. бобо, баъд он маблаға шумо гирифтен, алҳол дар чӣ сарф карден шумо ҳамон маблаға? ҳамон маблаға гирифтам, фарзанд хона надошт, ҳамира додам ки хона бихар. салом алайкум. аллакай шумо соҳиби хона шиден, ҳамин маблағ хонатон дар даромаден? не даромад мешавад.